актиёи Кока-Колара яъне мемонад пеш. Баъд яму актиёи Кока-Кола чӣ азначад мекунад? Сархова савзои компания Манчестер Юнайтед 10% боло рафта ба ҳисоби 300 миллион дар ринг маҳкам шидай 10.1727 ва дар боло маҳкам мешава ҳамин рӯз савсвеча нишон метавад. Салом дӯстон, шумо дар канали Бизнес қарор доред ва ин паблики ман сармоягузор аст. Дар мавзӯи имрӯза мехостем баротон бифаҳмонем ки Кристиано Роналдо чӣ қадр таъсир гузошт дар актиёи компания Манчестер Юнайтед. Чӣ қадр ки ҳаматон медонед, Дина Кристиано Роналдо яъне ки сонаи 27 Ювентус ба Манчестер Юнайтед рафт ва баъд рафтанаш актиёи компания Манчестер Юнайтед 10% боло рафта ба ҳисоби 300 миллион даромадовар ба компанияи Манчестер Юнайтед. Фона гуфта намона ки Манчестер Юнайтед не только футбольный клуб и як компанияи бузург ки яъне ки либосҳо чизҳои производить мекунад сӯихча ва услугои хича доранд ба ғайри яъне ки компанияи футбол буданаш. Биёед мебинем дар биржа ки ай чанд сум то чанд сума баъди рафтани Роналдо яъне ки дар муддати як чанд соат актиёи компанияи Манчестер Юнайтед боло рафтанд. Чӣ қадр ки мебинем ҳозир мо дар Investing.com қарор дорем. Чӣ хел метавонед шумо компанияи дилхостона биёвед медроен поискида мезанед компаниятон допустим Манчестер Юнайтед худаш автоматически меброяд Манчестер Юнайтед ва дар болош зер мекунем медроем дар компания Манчестер Юнайтед. Чӣ қадр ки мебинед дар инҷа ҳамаш аст обзорош яъне ки график новостиёш отчётош технический анализош ва мо дар кораи обзорош мебинем обзороша ки чӣ компанияи чӣ кор мекунад яъне ки адресош ҳамаи номерои телефон ҳамашон аст. Сотрудникош мебинем ки 999 сотрудник дорад ва мебинем графикша чӣ қадар изменение шуда баъди рафтани Кристиано Роналдо. Чӣ қадр ки дидестен дар график нишон метавад ки актиёи компания дар айни ҳол 18.29 цент долларовии нарх $5.84 ташкил метавад. Ва биёед ака дар график мебинем ки ҳар рӯзо чӣ хел актиё поён мераванд, чӣ хел боло мераванд актиё. Мо бисёр основной истифода мебарем аз японский свечивара ҷа бо асли областной чӣ хеле ки мебинем областной ба монанди кӯҳчо ҳарамда чӣ азначад мекунад сархова савзо яъне ки сархо ай боло яъне саршавии нарх ва маҳкамшавиша нишон метавад. Вақте ки нарх ай поён сар мешава боло мерава дар боло маҳкам мешава ҳамин рӯз савсвеча нишон метавад. Вақте ки ай як нақта сар мешава поён мерава маҳкам мешава сирх нишон метавад. ҷое ки сирхан актиё поён фурмодаган дар ҳамон рӯз чанд процент допустим мебинем числаи 8 моҳи седа 16.12 то омадаги то 15.89 поён фурмодаги и ҳар як свечаш ҳозир мо мондагем дар як рӯза нишон метавад. Тонем бинем ки актиёи компания Манчестер Юнайтед аз соли 2020 то айни ҳола дар мобайни 12-15 қарор дошта актиёш. Чӣ хеле ки мебинем числаи 28 августа ринг маҳкам шидай 10.27 ва чӣ хеле гуфтем як рӯза ташкил метавад яъне боло биромад чақа поён фурмоаша нишон додаги ва мебинем ки числаи 27 ай 17:30 то 19:15 боло рафт. Чӣ хеле гуфтем қариб 10-11% ташкил метиҳам ва баъд аз гузаштани яъне ки Кристиано Роналдо дар муддати якчанд соат якябура яъне ки 10-11% боло шуд ки $300 миллион ба ширкат фоида овард. ва чӣ қадр ки мебинем бо обратна аксия поён фурмодаги дар нуқтаи 18.29 ринг маҳкам шудаги то маҳкамшавии ринга 5.84% ташкил дода. ва чӣ хеле ки мебинем як гузариши Кристиано Роналдо аз Ювентус ба Манчестер чӣ қадар дар ринг яъне ки действит кард, чӣ хел актиё боло шидан, чӣ хел компания фоида дид. Агар ки дар хотиртон боша мо гузашта дар як пресс-конференсия Кристиано Роналдо актиёи Кока-Колара яъне мемонад пеш. Баъд яму актиёи Кока-Кола поён мефурӯянд 4% қариб 4-5% поён мефурӯянд ва Кока-Кола ба миқдори 4 миллиард убитка мебинад дар як рӯз яъне ки дар мобайни якчанд соат актиёш поён мефурӯяд. Сабаб дар чие ки ин қадар яъне ки Кристиано Роналдо ба яъне ки ба биржа ин қадар действит кард ки актиё поён фурмоад. Сабаб дар мо ки Кристиано Роналдо одами
яъне ки знаменитие вақте ки аз знаменити я ширкатҳо реклама мекунанд дар знаменитиҳо, компанияҳоро аксияшон якамра боло меравад. ва ё ки наоборот дидем ки Кристиан усмонда допустим бутилкоранд, аксияи компания поён офамад. ва сабаб ҳамин ки яъне популяр будани одам чақадар яъне ки бисёр одамо мешиносонаш. Шахсое ки мехоҳанд ки инвестировать кунанд ва намедонанд чӣ сар кунанд, ҳатман метавонед дар инстаграми мо мемонам силкаша дар таи видео ё ки дар инҷо мемонам шуд дороен, ҳатман подписатсия кунед. ягон савол дошта бошед, саволотонро бинависед ва мо китобча дорем дар бораи инвеститсия ва ба наздикӣ насиб курсо муносар метем. метавонед курсои моро дорем дастрас кунед, китобчаро гирен хонен, ёд бигирен сармоягузориро дар ринок яъне ки пулотонро зиёд кунен, метавонед як ҷоя ба мо инкишоф биёед.